Салом алейкум духтарако созен назен саломати хуба я намуд итальянка омадай охи ҳами қаглой хушру ина марҳамат медонам ки бисёриё интизор будан видео итальянкара духтарако успет кунед итальянкои бо фасонтараш омад марҳамат ҳама глош хушру инаи медонед тагиш заминакаш хеле савсча то баё гли оранжеви дора ана баъд нигоҳ кунед чӣ хеле фасон 150 сомонай духтаро фақат доставка дора доставка ина нигоҳ кунед доставщик занакай ба ҳазур шумо метавонед скриншот карда равон кунед мо шумода доставка мекунем як либосаш 150 сомонай ини шабинен охи бомба гул беҳад гули хушрӯ мана паплини итальянкара касе ки гирифтагай маҳқулушидагай качестваш зури бадай мана нигоҳ кунед 150 сомон як либосшай мана иам расветкашай дидед ия расветка дора баъд анаи бо расветка дора ази сиёшам аст анаи бо расветкаи сиё ҳам дора духтаро ози нишон метиҳам нигоҳ кунед инаи савзшай манаи боша сиёҳшай духтарако нигоҳ кунед иш сиёҳай иш савзай я намуд мулоими хушрӯе ҳаст ки духтаро марҳамат духтарако тамошо кунед илтимос сурат напурсед духтарако ина скриншот карда партоен кадомеша маҳқул мекунед аз рӯи навор скриншот карда партоен мо шумода дара ва как доставка мекунем игл бо фасони бадай ай пеш хулас биёен бо тамошо кунед тамошобино анамин намуд капсулаҳо биромадагиай ҳамиқа хушрӯмаям заказ кардам аллакай ман истифода бурдаистам хостум шумодам тавсия битим як пачкашта 50 дора нигоҳ кунед ҳамиқа бо бӯи фасоне дора ки як пачкашта 50 капсулаяй ҳангоми либосшӯвӣ ҳами як донаша меандозед мошинада тамом универсальняй фарқ надора дар мошинаш мошинаи автомат ёки мошинаи полуавтомат ёки мисол дастӣ мешӯен фарқ надора якта аз ана меандозен ҳангоми либос шуштан таб тоза мекуна либоса ҳам ранги либоса хушрӯ нигоҳ мекуна ҳам чӣ доғе дора доға тоза мекуна духтарако баъд мулоимаки хушрӯ мекуна либоса ина нигоҳ кунед аз ҳами барои мулоимиш бисёриё мегиранд мошинаҳо то на каси мошинаи автомат дора мошинарам нигоҳу бин мекуна мисол ина диден оба чихе гуфтум оба мулоим ки кард оба ки чӣ кард либосам шох намешава хулас 150 сомона инами страничкада рақамашонам ҳаст дар рӯи экран метавонед дархост кунед ира хитон як бор гирифта бинен духтарако боварӣ дорум маҳқултон мешава бисёр ҷоҳода қиматай ина бо бигирен муқоиса кунен чанд ҷора бинен баъд метавонед дархост кунед ина 50 дона дора 150 сомон ира бинен охи духтаро чихе гули хушрӯа ина гулмайда او دفع کسی که اسپید نکرده به دخترو با اومدگی مرحمت ای با این رسویدکش است این رسویدکش هم فسونای مرحمت اسکرینشات کرده روان کنین ما در وقت شما دستافکا میکنیم انا ایگلا بینین چه گلی فسون گلی مایده بسیاریو میپرسن حتما از اینم میتونین که خریداری کنین بعد انا ایگلش خشروای نگاه کنین اخی یوراستیل گلی فسونی بعد مرحمت انا بعد هست با از انا این سبزک ихшрӯвай баъд анаи фасонай ира хушрӯ мегиранд нигоҳ кунед духтаро иам гулаш фасонай дар дигар наворон пурраш ҳастай ана инаишам ҳаст духтаро сабз баъд анаи моделиш фисташкови ҳамино ҳамаш 150 сомон либосуш духтарако скриншот кунен равон кунен мо шумода доставка кунем илтимос хоҳаракои азиз сурат напурсен барои ки ман авор мекунам ёро аллакай мебаранд склад мана вақте ки шумо доставка талаб мекунен хоҳиш мекунен доставщик рафта шумода ҳаминора бурида мебара хулас инами қадар новинкаҳои фасон барои шумо аз паплинои итальянка качестваш беҳтаринай аллакай чандум бор шуд мо фурӯхтаистем касе ки гирифтагай повторно аз ино бо заказ кардаистем барое ки ҳам материал хушрӯвай ҳам гулош необычняй ҳам сифати беҳтарин доранд инаи шабинен духтароам хушрӯвай ки бо киртадам бо аҷоибот мебиёяд нигоҳ кунед ира бинен охи 150 сомон мана ҳам рангаш фасонай ҳам худаш баъд анаи кабуд диден кабуд ҳози арима дигар рангша савзша нишон дода будам диден ҳози савзи талха баргаш бо омад ана баъд бо кабути ана хеле тёмниш иям итальянкаи глои новинкаян марҳамат киртада беҳад хушрӯ меброянд
ана игла бисёриё интизор будан духтарако ина омад дута расветкаш бо омадагиай ҳам зардиш омадагиай ҳам сирхиш омадагиай ира хушрух мегиранд барои киртада фасон меброя марҳамат хоҳен аз ин моделоям дархост кунен доставкатон мекунем ана баъд итальянка инами қаш мондак духтарако ино беҳад качествои нағзан мана нигоҳ кунен این مدلش هم خوشروی بدای انا سرخی ای زرد که نشون دادم اینه ای سرخ شاید دیدن دخترکو چه فسونای انا ایره بسیار گرفتن ای با کرتا دا فسونی خوشرو میآید اینا کسایی که با سویتلتر میخواهند مرامد اینه گلا بگیرن چه گلی فسونای این چونین بسیار درخواست شد از انا میگل همه گلا نیافته بودن بسیاریو اینا دخترکو تماشا کرده است باشه نگر شما پرسته بدن اینا با اومدگی مرامد نویسن ما доставщик бурда расонатонам ҳане ки мана игл мана нигоҳ кунед я се либос меброяд тамом игл ҳами қадар мондагиай аями итальянко қоб кирта пухшру меброянд мана нигоҳ кунед ишама ишам кам мондай духтарако нигоҳ кунед аз инам ками кам мондагиай ҳозир успед кунед дарав скриншот карда партоен мо шумода доставка кунед خلاص دخترکو با همین نبریم روزای موجان بحث می شود خیر سلامت باشین